амаликунии визуалии барномаи маълумотҳо. Проекти нави намуди стандарт Excel-ро созед. формаи ин проектро сабт кунед. онро бо номи date ва файли проектро бо номи date vbp сабт кунед. бо пахшкунии ду маротиба ба болои элементи date онро ба форма гузоред. дар ҳамин дам хосияти нейми ин элемент ба таври автоматӣ номи date1-ро мегирад. ба хосияти нейми ин элемент номи frm date ва ба хосияти caption программаи данныйро нависед. элементи date1-ро ба базаи маълумотҳо пайваст кунед. акнун шумо бояд ба элементи date1 базаи маълумоте ки онро идора мекунад нишон диҳед. барои ба аксес хусусиятҳои махсус дорад, лекин дар ҳолати мо базаи маълумотҳо тест дар формати аксес сохта шуда ва он чизе ки шумо бояд онро иҷро кунед ин номи пурраи файл testmdb-ро хабар додан аст. аз оинаи хосиятҳо хосияти database name элементи date-ро ёбед ва ба нишонаи се нуқта ки дар қисми рости он ҷойгир аст пахш кунед. аз оинаи кушодашудаи database name файли сохтаатон testmdb-ро ёбед. онро интихоб кунед ва ба тугмаи open кушодан пахш кунед. акнун элементи date1 ба базаи маълумотҳо testmdb-ро пайваст аст. аз байни хосиятҳо хосияти record rows элементи date1-ро ёфта ба нишонаи тирча ба поён пахш кунед. рӯйхати ҷадвалҳое ки дар базаи маълумотҳо ҳаст кушода мешавад. дар ҳолати мо он танҳо аз як ҷадвал parts иборат аст. parts-ро интихоб кунед. ба элементи date1 майдони матнӣ пайваст мекунем. ба форма элементи textbox гузоред. қимати хосияти нейми онро ба txt pathnam иваз кунед. қимати хосияти тексти онро иваз кунед. ба форма тугма гузоред ва қиматҳои хосиятҳои name ва caption онро иваз кунед. name-ро ба cmd exit ва caption-ро ба выход. ба тугмаи выход код дохил мекунем. майдони txt path number лозим ки нишон диҳад ва ба истифодабаранда имконият дода мешавад ки тағйирот дарорад. дохили майдони pathnam ҷадвали паст. шумо аллакай ба ҷадвали path элементи date1 пайваст кардед. акнун ба шумо лозим меояд ки ба элементи date1 майдони матнии txt path number-ро пайваст кунед. аз байни хосиятҳои майдони матнии txt path number хосияти date source манбаи маълумотҳоро ёбед. азбаски форма элементи date-ро танҳо якто дорад, дар рӯйхати қиматҳои имконпазири он танҳо date1 вуҷуд дорад. барои майдони матнии txt path number дар намуди манбаи маълумотҳо date1-ро интихоб кунед. дар оянда ба шумо лозим меояд ки маҳз кадом майдони ҷадвалро элементи date1 бояд дар майдони матнӣ нишон доданашро аниқ кунед. рӯйхати қиматҳои хосиятҳои date файл элементи txt path number-ро бинед. қимати pathnam проектро сабт кунед. барномаи маълумотҳоро ба кор сар медиҳем. барномаро ба кор сар диҳед. оинаи кушодашуда бояд намуди дар экран нишондодашударо гирад.
чихеле ки мебинед майдони матнии маълумоти майдони партнам якум сабти ҷадвал пас бо тугмаи Date 1 санҷед. Тирчаҳои дохилӣ нишонаи сабти мазкурро тағйир медиҳад, яъне майдони биниши Date 1. Тирчаҳои берунӣ ба сабти аввалин ё охирин мебарад. бо пахшкунӣ ба тугмаи выход барномаро маҳкам кунед.